дар деҳаи тугарак деҳоти тугарак ноҳияи восеъ ин мавзеи заминҳои талу тебаҳо солиёни зиёд бекорхобида буданд. бо мақсади ба боғ табдил намудани мавзеи нообод бо пешниҳоди ҷамоати деҳоти тугарак ва ҷалби соҳибкорони деҳа дар ин мавзеъ ба ташкили боғ шурӯъ карданд. барои анҷоми ин тадбири муҳими кишоварзӣ ин занону бонувони хонашин дастаи истеҳсолӣ аз деҳаи навобод ба шиноидани ниҳолҳо ҷалб карда шуданд. дар ин мавзеъ бо назардошти камобӣ бо дастури мутахассисон барои нигоҳ доштани намӣ заминро чуқуртар кофта сипас ниҳол мешинонанд. айни замон мо дар заминҳои талу теппаҳои ҳудуди деҳаи тугарак дарахтҳои содиротишон истодаем. ин дарахтҳоро мо аз давлати туркия овардем. соли гузашта бошад дар майдони 5 гектар, имсол дар майдони 6 гектар боғҳоро дар заминҳои талу теппаҳо боғ бунёд карда истодаем. оянда боз мақсад ҳаст ки дар ҳамин талу теппаҳо ки айни замон шумо мебинед боз дар 10 гектари дигар ҳамин ва чормағзи карлик шинонданӣ ҳастем. ин дарахти бодом ки имсол гул кардааст соли гузашта шинонида шудааст маҳсули меҳнати ҳамин занон аст. ниҳолҳо тариқи қатрагӣ обёрӣ карда мешаванд. дар талу теппаҳои деҳаи тугарак деҳоти тугарак бо ин ниҳоли бодом 5000 дигар дарахтони бодому олӯи соли гузашта шинонидаи ин занони деҳа ҳамаашон имсол гул карданд. ин модарон аз дидани чунин манзара акнун бо умед менигаранд ки соли оянда ҳосили ниҳолҳои шинонидаашонро ҷамъоварӣ менамоянд. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.